яке аз таъсирои бузургтарини дар ҷомеаи мо зараре ки расонда истодааст дар ҳамаи тоҷикистони мо ин аст ки ҷанҷолҳои байни падару модар вақте ки ҷанҷол мешаванд кӯдако дар байнанд ва ин чиза мебинанд ба чашмошон дида калон мешаванд онҳо наметавонанд дар зиндагии худшон хушбахт шаванд чунки ҳамеша дар даруни онҳо як сиёҳӣ як тангӣ як норасоӣ вуҷуд дорад пеш падару модарои мо ҳамин чиза намедонистанд ки ҳамин чиз чӣ қадар рӯи кӯдакошон зарар мекунад аммо имрӯза мо медонем ки ҳамин чиз дар кӯдакои мо зарар мекунад хелое ки вайрон шуда истодаанд пешгирӣ кунем ман аз шумо ҷавонони имрӯза хоҳиш мекунам ки аз кӯдаки аллакай 2 сола вақте ки шумо пеши ӯ ҷанг мекунед то 7 сола ино аллакай мефаҳманд шумо фикр накунед ӯ кӯдака намефаҳмад то 7 солагӣ мағзи ӯ пурра мешавад ҳар чизе ки шумо мекунед ҳамура онҳо дар саршон запис карда мегиранд барои ҳамин шумо бояд бо суханҳоятон не бо рафторҳоятон ба онҳо зиндагиро ёд диҳед барои ҳамин кӯшиш кунед ки хушбахт худро нишон диҳед бо вуҷуди хушбахт набошед ҳам худро хушбахт нишон диҳед то кӯдакои шумо ин чизаро аз шумо омӯзанд